ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Агар ба шумо ё ба шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худро тавсия медиҳем, ки аллакай тӯли чанд сол мешавад, ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои комфортни ба роҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ҳамроҳии ин дӯстони мо граница гузаред. Ин бародарони мо ҳамарӯза дар хизмати ҳамватанонанд. аллакай бегоҳӣ ҳамин шанбе, яъне шоми 27 июн дар Баку турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар он якчанд муҳорибаҳои шавқовар хоҳанд шуд. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Рафаэл Физиев ва Мануэл Торрес мешавад. ана дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад дар вазни миёна байни Шара Булет ва Мишел Перейра мешавад. сеюм муҳорибаи асосии турнир бошад дар вазни сабук байни Назим Садиқов ва Матеус Камило хоҳад шуд. дар ин турнир боз баромад мекунанд Икрам Алискеров, Абусупян Магомедов, Нурсултон Рӯзибоев, Каан Офли ва дигарон. турнир бегоҳӣ 27 июн аз соати 16:00 ба вақти Москва ва 18:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ана муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 19:00 ба вақти Москва ва 21:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. соҳиби камарбанди BMF Чарлз Оливейра интизор аст, ки бо соҳиби камарбанди чемпионӣ Ҷастин Гейҷи барои ду камарбанд муҳориба гузаронад. биёед суханҳои ду Бронксро гӯш мекунем. ҳозир чемпион Ҷастин Гейҷи аст ва ман муҳориба зидди ӯ мехоҳам. ман аниқ довталаби навбатӣ будан мехоҳам ва ягон чиз беҳтарин аз он нест, ки мо дар байн камарбанди чемпионӣ вазни сабук ва камарбанди BMF-ро монем. ҳозир ман интизори занги телефонии UFC-ум. онҳо медонанд, ки ин муҳориба чӣ маъно дорад. мо байни худ таърих дорем. корҳое, ки дар вақти вазнкашӣ шуд. боз муҳорибаи мо дар кишвари ӯ гузашт, ки камарбанди маро гирифтанд. ин қуввозмои таърихи бой дорад. ман ӯро сахт эҳтиром мекунам ва ин муҳориба бояд баргузор гардад. ман фаъол будан мехоҳам, лекин барои соҳиб шудани муҳорибаи унвонӣ омодаам, ки каме сабр кунам, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунам, ки дар якум муҳорибаи Чарлз Оливейра ва Ҷастин Гейҷи Оливейра вазни даркориро карда натавониста буд ва пеш аз муҳориба камарбандро аз ӯ гирифтанд ва ҳатто вақте ки ӯ Гейҷиро шикаст дода буд, ба ӯ камарбанд надоданд, чунки вазни чемпиониро карда натавониста буд. баъдан Оливейра дар муҳориба зидди Махачев шикаст хӯрд ва ҳамин тариқ Ислам чемпиони вазни сабук шуд. акнун чӣ гуна ки мебинем, Оливейра реванш гузаронидан мехоҳад ва мехоҳад, ки ин дафъа дар байн ҳам камарбанди чемпионӣ бошад ва ҳам камарбанди BMF. довталаб барои камарбанди чемпионӣ вазни нимёнаи UFC Иен Гери боварӣ дорад, ки чемпион Ислам Махачевро ба нокаут равон мекунад. оё шумо дидаед, ки маро дар UFC ба нокаут равон карда бошанд? бо Ислам ин кор рух додааст ва ман ҳис карда истодам, ки Ислам медонад, ки ман барои ӯ рақиби вазнинам. ана барои чӣ ӯ дигаронро ба муҳориба даъват карда истодааст. ман аз 17 текдауни Шавқат Раҳмонов ва Билол Муҳаммад 15 таашро манъ кардам. вақте ки рӯзи 16 август октагон маҳкам мешавад, ман дар рӯ ба рӯи ӯ меистам ва ҳамаи корро мекунам, то ин ки ӯ дар замин беҳуш хобида бошад. амма бошам аз октагон бо дастони боло мебарам, гуфтааст Гери. ногуфта намонад, ки муҳорибаи унвонӣ байни Ислам Махачев ва Иен Гери рӯзи 16 август дар турнири UFC 330 дар Филаделфия баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, аллакай чандум маротиба аст, ки Иен Гери суханҳои калон гуфта истодааст. акнун интизор мешавем, ки оё Махачев ба ӯ ҷавоб медиҳад ё не. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.